салом дӯстон, шаби бозиҳои тунду шадид дар футболи ҷаҳонӣ ахиран бо пирӯзии фаворитҳо ҷамъбаст шуд. Дар Осиё агар Қатари фаворит бозии финалиро ба пуррагӣ шахсӣ кард, дар Аврупо ҳам дастаҳои рақами 1 то 5 чемпионати аввал ба дастаҳои дуюм тамоман шанс надоданд. Бо кулли эҳтиром ба футболи Аврупо, гапро аввал аз финали ҷоми Осиё шурӯъ мекунем. лайки қиматбоҳои худро гузоред, ин ба барои мо мотиватсия медиҳад. дӯстон, имрӯз низ давоми бозиҳои топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Мунтахаби Қатар дар финали ба дили худашон наздик, аммо барои урдуниҳо торик ахиран бори дуюм аз пирӯзӣ дар ҷоми Осиё ҷашн гирифт. Лидери қатариҳо Акрам Афиф бошад, дар финал аз пеналти хетрӣ карду беҳтарин нишонзани мусобиқа шуд. Афиф аз 7 гол 3-ро аз пеналти зад. Мухлисони футболӣ бошанд, ҳамагӣ бо як овоз довар як тараф истад 7 пушташро дашном карданд. ба гуфти мардуми футболдӯсти ватан, доварон сар карда аз бозии аввал бо Тоҷикистон сахт тарафи мизбононро мегирифтанд. Дар финал ҳам ба гуфти бисёриҳо ин пуштигирӣ ба чашм мехӯрд. Бо такрори ин шармандагӣ Қатар намон ки ҷомро касе бегона кунад ва то 4 соли дигар дар Осиё ҳамаро девона мекунад. дар охир ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки як бор номи Афифро чапа нахонед, ҳамааш маълум мешавад. дар комментария нависед ки чӣ баромад. гапро сари футболи аврупоӣ ва рақобатҳои ҷолиби ҳалол идома диҳем. агар биёед аввал аз Олмон шурӯъ кунем. он ҷо дар даври 21-уми Бундеслига ду дастаи пешсаф Байер ва Бавария ба ҳам бархӯрданд. Байери Алонсо 30 бозӣ пайҳам шикаст нахӯрдаву дар садри ҷадвал буд. меҳмони онҳо Бавария бошад, бо 2 хол камтар аз Байер барои соҳиб шудани ҷои якум талош мекард. хулоса ҳам аз рӯи сарлавҳа ва ҳам аз рӯи пойга ин бозӣ зебанда баҳри ҳар як мухлис буд. Байер албатта талош менамуд то шумораи ғалабаҳоро ба 31 расонад, вале Бавария баръакс мехост 3 хол аз сафар гирифта ба ҷои якум барояд. барои ин кор ҳарчанд дастаи Тухел зур зад, ҳеҷ чизе аз дасташ наомад. Байер бошад, дар ин бозӣ ҳам ба боварии бузург на фақат 3 хол гирифт, балки бо 3 голи беҷавоб зад. ба ғайр аз голҳои Станишич, ки тарбиятгирандаи Бавария аст, ҳамчунин Грималдо ва Фримпонг шумораи зарбаҳоро Байерро ҷониби дарвозаи Нойер 14-9 карданд. Баварияи таърифӣ бошад, дар беш аз 90 дақиқаи бозӣ фақат як зарбаи рост заду халос. на дигар Кейну, на Сане ва на Нойер ба додашон расиданд. бо омадани Харри Кейн Бундеслига филмҳои Гарри Поттерро мемонад. гӯё ҳамаи чиз ҷодӯ шудааст. рӯи бехусияти бозингари англис ба тани дастаи якуми Олмон ҷо шуд ва оқибати ин беҷоиза мондани Бавария аст. баъди ин пирӯзӣ Байер аз Бавария ба андозаи 5 хол пешсаф шуд ва бо доштани Кейни бетақдир ҳеҷ фикри қаҳрамониро ҳам накунад мешавад. охир Харри Кейн нав ба варзишгоҳи Мюнхен қадам гузошт, ки дар ҷоми Олмон аз дастаи дивизиони сеюм мағлуб шуданд. акнун бошад аз паси Байер дар азобанд. 2 рафтааст ки дар ин дунё бояд Кейн умуман ҷоиза нагирад. баҳри ҷашнгирӣ аз ин пирӯзии муҳим бошад, Хаби Алонсо то қапеши мухлисон нарафт, балки ҳама истоди корӣ ҷамъ карду баъдан дар парвоз шуд. ин мардак аз замони ҷавонӣ арзиши меҳнати даставиро медонад ва дар охир метавонад аз ширинии он лаззат барад. дар футболи Италия ҳам як рақобати гармеро мухлисон аз дивани нарм дар иҷрои Интеру Рома дар даври 24-уми серияи А тамошо карданд. он ҷо низ ҳарчанд ки аз Рома бо мураббии наваш дар майдони худӣ мӯъҷиза интизор буданд, вале бо сабабҳои муайян чунин нашуд. Интер, ки бо қадамҳои калон ба самти Скудетто равон аст, ҳисобро кушод ва новобаста аз муборизаҳои шадиди римиён голзаниро идома дод. дар сафи Рома Анхелинои навомада ба ҷои голзанӣ ба дарвозаи Зомер дарвозаҳои худиро нишон гирифт ва муваффақ ҳам шуд. як сабаби дигари туфу лаънат кардани мухлисон ба ҷониби Рома ин аз хоб бедор нашудани Лукаку аст. хирси азимҷуса, ки чун кундаи карах ҳеҷ ба худ наомад, кулли умедҳои дастаи Деросиро дар роҳи ақаллан як хол гирифтан зинда ба гур кард. Лукаку чанд имкони хуби 100% голзанӣ дошт ҳангоме ки ҳисоб 3-2 буд, аммо аз онҳо истифода кардан натавонист ва ахиран боиси фалокат шуд. Интери Милан дигар онҳоро набахшиду боз як голи дигар зад ва оби хунук тори сари худи Лукаку рехт. бо ҳисоби 4-2 ва 3 хол дар киса Интер аз пойтахт ба хона равон шуд.
Интер бо ҳамин пирӯзиашро идома дода аллакай аз Ювентус дар ҷадвал 7 хол зиёдтар дорад. Бозии дигари муҳимтарин миёни дастаи якум ва дуюми Испания сурат гирифт. Инҷо ҳам ба мисоли Бундеслига дастаи аввал аз дастаи дуввуми 2 хол бештар дошт. Дар даври 24-уми Ла Лига Реал Жиронаро мизбонӣ кард. Агар ба муборизаи майдон диққат кунем, дар ин бозӣ ягон талоши зиёди тими дуввумӣ мушоҳида нашуд ва дастаи Дон Карло Жиронаро дар ҷояш шинонд. Дар Бундеслига агар ҳисоб 3-0 шуд, инҷо дастаи шоҳона 4 голи беҷавоб зад. голи зебои Винисиус аллакай дар дақиқаи 5 дарди каталониҳоро берун карда онҳо бо 3 голи дигар хӯрданд. То дақиқаи 61 аллакай мурғи дили он украиниҳои сергол ва дигарон дар Жирона мурда буд. Чӣ тавре мураббии Жирона ҳам пештар аз қаҳрамонӣ ноумед буд. Баъди ин бохти калон акнун метавон ба пуррагии дилҳоро сар намуд. баъди бохти калон дар Сантьяго Бернабеу Жиронаро андак метавон сафедам кард. Як қисми бозингарон дар ҷароҳатанду як хело вобаста ба зиёдшавии корти зардашон ба даста ҳеҷ кӯмаке карда натавонистанд. Ҳатто худи сармураббии Жирона Мигел Санчес аз зумраи чунинҳо буд. Вале аз ҷониби дигар ин баҳона шуда наметавонад. Дар даври аввали чемпионат бо вуҷуди ҳамаи бузургону исторагонаш Жирона дар майдони худ аз Реал 3 голи беҷавоб хӯрд. Хулас ки Дон Карло роҳи кори чунин дастои парерус аз сегунда омадаро кимкай ёфтааст. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.